Салом алейкум, мардум. Ин iPhone 14 овардагим, 1800 сомони, бардоро. Қопчаш хати рехтагим на бие. Телефон арзон, арзон. Магазин Акай Супон, кӯчаи Баҳор, любой модель телефон ҳаст, бардоро. Биен, ҳар рӯз ҷа бозора телефон фаровон, бардоро. Ҷа шумо телефон биёрем, болои сумтен телефони пачка пачка тон метон. Любой модель телефон ҳаст, бардоро. Магазин Акай Супон, кӯчаи Баҳор, магазин Акай Супон. Ай ҳамаи магазино да бо арзон мета, бардоро. Кредит додастем, бе фоиз метем, кредит метем, бо фоиз метем. Бардоро, лайкора бизанем, видеои нав нав мекунем. Шумо намия шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, бари магазини Акай Акмал. Бародаро, ина, баратано, тамошо кунед, любой модель ҳаст. Инайра вали ай Турция овардаг, iPhone 14, 1800 сомон. Вали ина, бародаро, тамошо кунед, марҳамат, любой модель телефона дорем, бародаро. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акай Супон. Не бо S21 плюс, бародарои, беҳад арзон, нархш 1800 сомон. Ин S21 плюс акай ловар ай Новосибир овардагия. Тамошо кунем, бародаро, ина, марҳамат, любой модель телефон ҳастай. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акай Супон. Бачаҳо, лайкора бизанед, любой модель телефона дорем. iPhone 11, 12, 13, 14, инҷа коми телефона, бародаро. Телефона қопшаш хати рехтагем. Ин iPhone 14 гирифтагем, бародаро. Бие ки буд мешава 13 та iPhone 13, 13 та iPhone 14, бародаро, дорем. Аха, лайкора бизанед, телефонотон бишкана. Магазини Акай Супон ай ҳамада арзон мефурӯша. Бо кредит бе фоиз метаем, бародаро, хеле намешава. Оз кредит додасем, бе фоиз ай, бародаро. Ҷа телефон рехтага, любой модель телефона, бародаро, дорем. Кӯчаи Баҳор, магазини Акай Супон, ай ҳамаи телефон фурӯшода бо 300-ми, 400-ми арзон мета, бародаро. Ина, марҳамат, оз кредит метаем, бе фоиз ай, бародаро. Лайкора бизанед, белай нарем, бачаҳо, тоҷик бошед, лайка бизанед.